Баъзеш бетоқат мешаванд. Ҳақиқатан, дар синну соли ҷавонӣ шаҳват зиёд ай. Таскинбахшандаи ҳамун шаҳват ина. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам ҷавононро ҷамъ кард. Ҳадис, ҳадиси, гуфт: "يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج." Ай ҷавоно, гуфт, касе аз шумо имкону шароити зан гирифтан дорад, ҳатман бояд зан бигирад. فليتزوج، лом ломи амрай, ҳатман бояд зан бигирад. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Зеро ин ана мақсад ҳами зангирӣ, гуфт, чашма аз назари ҳаром боз медорад, фарҷа аз зино нигаҳ медорад. Зан ки дора, ҳамун шаҳвати хиша дар назди занаш қонеъ мекунад, як хунук мешавад. Эпимедиумная паста барои боқувват кардани мардонагӣ бадан, шахсоне ки бефарзанданд, баланд бардоштани фоизи сперма, манъи хунук гирифтагӣ по ва раг мекашидагӣ по ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан. Колеквин яке аз мазҳои беҳтарин барои дармони дардҳои по, даст, миён, буғум, рагкашӣ, хунук гирифтагӣ ва ревматизм. Равғани хелба барои мушкилии простата, ҳамчунин барои хунук гирифтагии гурда, пешобдон, сангу намаку гурдаву пешобдонро ҳам тоза мекунад. وأحصن للفرج. Зеро ин ана мақсад ҳами зангирӣ, гуфт, чашма аз назари ҳаром боз медорад, фарҷа аз зино нигаҳ медорад. Зан ки дора, ҳамун шаҳвати хиша дар назди занаш қонеъ мекунад, як хунук мешава, мақсад, ором мегардад. Ва ҳазрат гуфт: "ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء." Аммо касе агар имкону шароити зан гирифтан надорад, маҳру нафақаи зана муҳайё карда наметавонад, ин шахс бояд рӯза бигирад. Ҳамин рӯза таскинбахшандаи шаҳват будааст. Вақте одам рӯза мегирад, дига ӯ қадар бетоқату беқарор намешавад ай дарди шаҳвата. Барои ҳамин ҷавононро тавсия додан дар кор, ки ҳамин айёми биз, 3 рӯзи мобайни моҳа, рӯзҳои душанбею панҷшанберо рӯза бигиранд, ҳам иншоалло савоб мегиранд, ҳам шаҳватшу то вақти ҳамун зангиришу таскин меёбад. Ҳамин корро ака дар ин шабу рӯзо, бародарои азиз, дар вазифаи падара. Ёхи падар бояд бирасонад, модар ба духтарош бояд бирасонад, падар ба писарош. Ҳар кадоми мову шумо ба манзалаи чӯпону посбонем. Мо масъул ҳастем аем фарзандои худ. Мо фарзандоро бояд ҳамин таълима битем, зеро ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамин таълима ба саҳобаҳо, ба воситаи саҳобаҳо ба мову шумо додааст. Субҳоналлоҳ. Ва ниҳоят, севум васияте, ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳазрати Абу Ҳурайра дод, гуфт: "وأن أوتر قبل أن أنام", яъне ки хондани намози витр қабл аз хоб. Намози витр назди ҷумҳур суннат аст, назди ҳазрати имоми аъзам Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ воҷиб ай. Воҷиб дар шариат амалеро мегӯянд, ки азбаски далили занӣ дора ё мақсад ана далолаташ далолатан зани занию далолатай, ё ки мақсад ки ҳамун субуташ занияй. Ба ҳамин хотир, агар мабодо касе инкор карда, воҷиба гуфт, и ба фикрам воҷиб нестай, суннатай, мустаҳабай, и кофир намешавад, гунаҳгор намешавад. Фарқаш ай фарз ҳами қай набоша, воҷиба мисли фарз адо карданаш дар калаи одам қарз мешавад. Агар мабодо касе ҳамин воҷиба анҷом надод, қазош дар калаш мемонад. Чаро ҳазрати имоми аъзам Абу Ҳанифа намози витра воҷиб гуфт? Агар чанде бибинем, ҳамин аимаи салоса, имом аз аимаи салосаи хидмон, имоми аъзам Абу Ҳанифаву имом Абу Юсуф, имом Муҳаммад, Абу Юсуфу Муҳаммад раҳимаҳумаллоҳ, ино мегӯянд, ки суннатай. Ҳамун қавли ҷумҳур қатъиян, қавли Молики, Шофиъӣ ва Аҳмад қатъиян. Аммо худи ҳазрати имоми аъзам Абу Ҳанифа воҷибаш гуфт. Ва الحمد لله رب العالمين, ки уламои уммат, муҷтаҳидои мазҳаб ҳами қавли вуҷуба тарҷиҳ доданд, ҳами қавли вуҷуба ихтиёр кардагием, барое ки ҳами калимаи воҷиб дар матни ҳадиси Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омадааст. Ҳазрат дар Сунанулкуброи имом Насоӣ омадааст, мега: "الوتر حق واجب على كل مسلم." Витр ҳақ аст, воҷиб аст дар зимаи ҳар мусулмоне. Вақте ки дар матни ҳадис калимаи воҷиб омадааст, вой ба ҳоли мо, ки агар мо воҷиб шуданша қабул накунем, мувофиқи ҳамон амал надошта бошем. Яъне ин суннат нестай, ки ба мақсад нахонданаш қазош дар калат воҷиб нашавад. Воҷиб ки ҳастай, мисли фарз, агар худое накарда қазо шид, қазоиша албатта мехонӣ. Ака, бисёри мардум ба кору бор андармон ҳастанд, хосатан дар тобистон, ки шабо бисёр кӯтоҳ аст. Агар ба шарте ки ҳамин намози витра нахонанд, бигӯянд ки мо сабр мекунем, таҳаҷҷуда мехонем, баъди намози таҳаҷҷуд бихонем, имкон дорад, ки дар хоб монанд, намозшу қазо шавад. Ба ҳамин хотир ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам тавсия дод, ки касе ки ҳамин хеле агар шак дора, гумон дора, ки мабодо ман саҳар дар намози таҳаҷҷуд хеста наметавонам, беҳтар аст, ки намози витра хонда ба хоб кунад. وأن أوتر قبل أن أنام. Маънои гап ҳамин аст, бародарои азиз. Ба ҳамон хотир хаки ҳоли шабои дарозай, иншолло, касе агар намози витра баъди хифтан нахона, ягон ишкол надорад. Худи Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васалам намози витра баъди таҳаҷҷуд мехонд. Дар ҳамин соати 4, 4:30 агар бихезӣ, иншолло, дастгир карда метунӣ. Намози таҳаҷҷуда мехонӣ, ай қафош намози витра мехонӣ. То дамидани субҳи содиқ вақт ҳастай. Субҳи содиқ ҳам шояд соатҳои ана 5, 5:30 ҳамтари бидамада, баъди 5:30. Ҳамин хотир имкон аст, ки масалан ҳами ана намози витр хонда шавад. Аммо дар созмон метӣ, аммо дар тобистон, ки хавф аст, анами васияте, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳазрати Абу Ҳурайра кард, ҳамира амалӣ кунӣ, бачаҳо, ки дар хоб намонӣ, дар хоб намонӣ. Ҳамчунин агар ҷое боша, ки хавфи фитна боша, баъзе мардум тари ақлшу намегирад. Худованд маҳфили хайра муборак бигардонад барои бобои ҳоҷи Маҳсидинов, барои аҳли хонадонашу, барои бародарое, ки дар ин маҳфили хайр ширкат доранд. Ва Худованд бобои ҳоҷи Тоҳири моро аз ҷумлаи балову газанҳо нигаҳбон бошад, фарзандошам мисли худаш маҳиб, аз худаш болотар олима, қориву ходими шариати ғаррои Муҳаммадӣ ба камол бирасонаву Парвардигор бародароеро, ки дар ин маҳфили хайр ширкат доранд, фардо рӯзи қиёмат аз шафоати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, аз ҳамнишинии он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам бархурдору бонасиб гардонад. Амин. Ё Раббал оламин.